Ҳакимон гуфтанд, ки ҳамчунон ки ба адл ҷаҳон ободон гардад, ба ҷавр вайрон шавад. Адл аз ноҳияти хеш ба 1000 фарсанг рӯшноӣ бахшад ва ҷавр аз ҷои худ ба 1000 фарсанг торикӣ диҳад. Ба адл кӯш, ки чун субҳи он тулӯъ кунад, фурӯғи ӯ биравад то 1000 фарсангӣ. Заломи зулм чу зоҳир шавад, барояд бар ҷаҳон зи тирагию талх айшию тангӣ.